дар маркази қафас вохӯрданд. ҷангвари бразилӣ зарбазаниро аз пойҳо сар кард ва баъд як зарбаи сахти дақиқ ба Самандар зад ва Самандар дарҳол ба клинч гузашт ва ӯро дар назди сетка идора карда ба замин афтонд. дар замин Самандар мавқеи худро хуб карда ба рақиб зарбазанӣ мекард. ҳамин гуна дӯстон, то мобайни раунд Самандар рақибро назорат карда зарбазанӣ мекард ва дар мобайни раунд Сикуэра хост ки усул гузарона, аммо Самандар ба ӯ чунин имкониятро надод ва боз аз болои ӯ истода зарбазанӣ мекард. Самандар пушти рақибро гирифта аввал ба ӯ зарбазанӣ кард ва баъд дар сонияҳои охири раунд ӯро нафасгир кард ва Жан маҷбур шуд ки якбора бо зангулай ба анҷом расидани раунд таслим шавад. ҳамин гуна Самандар Муродов дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард. дӯстон, мо Самандар Муродов даста ва ҳамаи шуморо табрик мекунем. беҳтарин баромад, беҳтарин ғалаба. акнун интизор мешавем ки ба ӯ шартнома бо UFC диҳанд. дар канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳама хабарҳои нав бохабар бошед. чӣ гап мешавад